аз тарафи президенти қазоқистон назарбоев дар сатҳи қонунӣ манъ намудани пӯшидани ҳиҷоб ба занон ва риш мондани мардон таклиф карда шуд аз сабаби маърифатнок набудан ҷавонони мо риш мемонанд ва шимҳояшонро калта мекунанд шумораи духтарони қазоқ ки бо либоси сиёҳ худро мепӯшонанд афзоиш ёфта истодааст иброз намуд назарбоев ташаббуси президентро аллакай маъмурияти рӯҳонии мусулмонони қазоқистон дастгирӣ кардкба ақидаи назарбоев гӯё риоияи қонунҳои исломӣ оиди либоспӯшӣ ба урфу одати мардуми қазоқ мувофиқ набудааст аз ин сабаб назарбоев коркарди лоиҳаи қонун оиди манъи чунин намуди зоҳириро таклиф намуд касоне ки ба ҳадафҳои мо мухолиф аст таҳаммул нахоҳем кард ин на танҳо мақсади давлат балки мақсади тамоми мардуми қазоқистон ва ояндаи он мебошад иброз намуд назарбоев